یک سوتیق زمین و 2 дар хона дар поёни корвон бо нархи амагӣ 410,000 сомонин. дӯстони азиз, ҳозир суруғашро нишон метиҳем. аз ин тараф бозори корвон, аз ин тараф бошад пости чимтепа роҳ ба сӯи шаҳри бухтар. хонаи фурӯши имрӯзамон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. якум гардиш, баъди якум камера. ҳавлӣ иборат аз як сутиқ замин ва 2 дар хона мебошад. дӯстони азиз, хона бо таъмири нав таъмин аст, бо ғишти пухта сохта шудааст. кришаш монолит кардагӣ метавонед боз дуи мошинаро бардоред. дӯстони азиз, бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад аз беғарзи якта телевизор. дӯстони гиромӣ, бо барқ ва об таъмин мебошад ва дар наздикиаш ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад. мактабҳо, боғчаҳои кӯдакона, масҷид, махӯзаҳо, бозори корвон, ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. бо воситаи нақлиёти ҷамъиятиам умуман мушкилӣ нест. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аз номи канали Дом TJ занг зада пурсон шавед. марҳамат, навбармона шурӯъ мекунем. дар инҷо даромадгоҳи ҳавлӣ мебошад. замини ҳавлӣ дари асосӣ аз ин дар медорем 2 ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хобу меҳмонхона ва ҳоҷатхона бо ҳаммом ва аз ин дар медорем ошхона. навбармона шурӯъ мекунем аз даромади асосӣ.